ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи RAHSH TJ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12 та хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе ва аз дигар шаҳрҳо ҳастанд ки пешкаши мо карданд ки мо баҳри шумо омода карда ба шумо пешкаш мекунем. Дӯстон, хоб видеонавора дӯстон то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависем ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар кор. Мо дар видеои оянда гуфтагитонро ба шумо ҷудо карда пешкаш мекунем. Агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан дорем, метавонем ки дар номераи имо ба ҳасаб роя кунем. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. Курси имрӯза дар рӯи экран аст. Дӯстони азиз, бинед ва видеонавора сар мекунем то охираш тамошо кунем ва видеонавори моро дар имо ба ҳасабтон подлиса кунем. Марҳамат, рафтем. Якум хонаи фурӯшӣ. Якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад. Дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Восе дар ҷамоати Тугарак гуфтагӣ ҳастад, деҳаи Навобод. ноҳияи Восе, ҷамоати Тугарак, деҳаи Навобод. Дигар маълумотша аз соҳибашон мепурсем. 8 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёр, 1 та калидор ошхона баня дорад ки дӯстони азиз бо 1 та дига оғули 6 метр дар поёнам барои ҷойгоҳи мол ҳастад. Баня ва ишам дар берун дорад ки хона мегӯяд нам хеле ремонти средни дорад, хай камтар суратода хира омадагӣ аст, телефоншо нам хеле гирифта, неги ба хона мегӯяд барои зиндагӣ ҳамаш 100% омода. хоб сирош мегӯяд мефурӯшем бо нархи 150 000 сомонӣ, бо арзонтарам мешавад. Омада аз пеш бинем. бо як камаз дига санги калон маъида дорад, бо барои чанд чизга фундаментам рехтагӣ дорад. нархи арзона мега 150 000 сомонӣ бо муомила мекунад. номерои Тоҷикистоншон аст ва номерои Россия аст. дар ин рақамошон имо WhatsApp доранд. ба кадоми шумо ки маъқул аст маърамат дар рақамошон нависагӣ, об мега дар пеши хона ҳаст. метавонед дар ҳамин рақамошон нависед ё ки занг занед, дигар маълумотша гиред. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар деҳаи Симиганҷ гуфтагӣ аст, деҳаи Одилӣ. дар шаҳри Ваҳдат, ҷамоати деҳоти Симиганҷ, деҳаи Одилӣ мегӯяд соҳибшон. Опшим 6 сотиқ маҳсулот замин дорад ки 2 дар хона кардагӣ аст, 1 та калидор ошхона баня дар дуруни хона ҳаст. 2 та мега падвал дорад, ага баня дар берун дурундам аст. ҳуҷҷатҳои хона 100% калон. хобгирди хона пол ниход маҳкам, болош пӯшондагӣ, фақат ҳамин шкатур, ҳамин хел кора мондагӣ аст бардорон, яъне ки дар роҳи поён часпондагӣ ҳаст. бо нархи 130 000 сомонӣ мега бо арзонтарам мешавад. 130 000 сомонӣ бо арзонам мекунем мега, омада аз пеш бинен. хоб ба кадоми шумо ки маъқул аст, 2 та номерошон аст, номерои Билайн ва номерои Мегафон аст, ҳар дош кор мекунад. метавонем ки аз ҳамин рақамо маълумоташа гирем. ҳуҷҷатҳои хона мега 100% бо 130 000 сомонӣ арзонам мешавад. марҳамат, занг занед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. баъдро қарор дорад дар ноҳияи RAHSH, яъне ки дар ноҳияи ғарб мешавад, дар ҷамоати ҷӯраб дар зиренга гуфтагӣ аст. ҳамин хел маълумот дорад. ноҳияи ғарб, яъне ки ноҳияи RAHSH, ҷамоати ҷӯраб дар зиренга гуфтагӣ аст. ки ҷойша ки нафаҳмед, аз соҳибашон пурсида мегирем. опшим 10 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 2 дар хона кардагӣ тайёр ки 1 та калидор баня кухни ошхона дорад. хона мега ҳуҷҷат дорад, техпаспорт дорад. дар пеши хона мегад масҷид аст, мактабам дар пеша мегад оғул дорад. дарахтони мевадиҳанда, ремонти хона средни, оғул ошхона баня, ҳуҷҷатош 100%. сирошна мегад мефурӯшем бо нархи 150 000 сомонӣ бо арзонтарам мешавад. об свет мегад пастяни ҳаст. ба кадоми шумо ки маъқул аст, номерои Тоҷикистон ва номерои Россияшон аст, кор мекунад. дар рақамошон WhatsApp пайваст дорам. бо арзон мекунем мега, марҳамат, дигар маълумотш аз рақамошон гиред. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. баъдро қарор дорад дар шаҳраки Леваканди, шаҳри Бохтар, номи пешинаш ноҳияи Сарбанд мешавад, деҳаи Нурафшон. дӯстони азиз, ҳамин хел маълумот аст, ҷои беҳтарин мега лаби озира. опшим дӯстони азиз, 6.5 сотиқ замин дорад ки 2 дар хона кардагӣ тайёр, 1 та калидор баня кухни ошхона дорад. даруни хонаҳо ремонт кардагӣ, дарахтони мевадиҳанда, гирди хона маҳкам, ба пеши хона оби мехӯрданӣ мегузарад ва оби, яъне ки дарё ва озерам наздик. ягон камбудӣ надорад мега, оғул ҳаст мегад, пешашда геса сарбанд. дӯстони азиз, 2 та ошхона калидор дорад. сирошча мега мефурӯшем бо нархи 210 000 сомонӣ бо
арзона мешавад. ду хона тайёр аст дӯстон ки ремонти замонавӣ проекти нав кардаги ҳамаш қоидавӣ аз 210,000 сомонӣ бо арзонтара мешавад. мега омада аз пеш бинен муомилаи хуб мекунанд. дар ин рақамҳои тоҷикистоншон имо ватсап пайваст доранд ва номерошонам билайна кор мекунанд. ба кадоми шумо ки маъқул аст марҳамат тамос гирем. ҳамаш сатфои ҳуҷҷат ҷошам ҷои нағзай лайкотонам монед дӯстони азиз ва навора дар ватсапи мотон падилса кунед. квартираи фурӯшии навбатии сабадрон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пойтахт дар жилимасӣ гуфтага аст соҳибшон. як хонага квартира аст ки духонагаш кардаган дар дуюм ошина қарор дорад 32 квадрати метр. обсвет ҳаст ошхона баня кухни дари главни трезаҳо часпондага аст ремонт кардага фақат дари мобайнои духонага мондага мега там ҳамеша мечаспони тамом. хона мегад кафел задаги термис дорад мегад часпондага аст фақат ами дари мобайн мондага мегад барои духонага када ҳаваша мечаспонен тамом. ҷои беҳтари мегад ванна туалет яъне ки инаша ҳастай. бо нархи 180,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. бо арзон мекунем мегад омада аз пеш бинен муомилаи хуб дорад. ба кадоми шумо ки маъқул аст номерошро навистага аст марҳамат тамос гирен. шумо дам агар ман будам хали квартираҳои фурӯшӣ хона замин мошин мағоза техника чизе ки барои фурӯхта набошад марҳамат сурат маълумот шарик кунем фурӯшта мегузорем. хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ аст баъдрон боятага аст ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Сино 2 гуфтага аст маҳаллаи Чортут амихел маълумот аст ноҳияи Сино 2 маҳаллаи Чортут. обшим 4 сотиқ замин дорад ки 4 дар хона кардагӣ тайёр якта калидор кухни баня ҳоҷатхона аделни ҳаст. ҳуҷҷатҳои хона 100% мега падвалам дорад дарахтори навниҳолам шунодага аст ва дарахтори пешина мега мевадиҳанда дорад. хона мегад ремонти нав кардагӣ аст ҳамаи шоидош муҳайё гирди хона маҳкам ремонт дорад обсвет парсияни ҳастай бо нархи 339,000 сомонӣ бо арзонтара мешудане ки муомилаи хубам дорад мега омада аз пеш бинен савдо мешавад. ҳуҷҷат ҳамаш 100% аст муомилаи хуб дорад номерошон мегафон кор мекунад. ба кадоми шумо ки маъқул аст дар ҳамин рақамҳои поёмда занг занем дигар маълумотша ба шумо мефаҳмонанд. агар шумо хонахар бошед дар комментар нависед кадом чӣ хел хонаҳо ба шумо дар кор мо хонаҳои гуфтагитона шуморо ҷудо карда пешкаш мекунем фақат шумо лайка монед ва сабр кунед. квартираи фурӯшии навбатии аст баъдрон қарор дорад дар шаҳри Душанбе нашам дар пеши цирка мега соҳибшон. шаҳри Душанбе пеши цирк ҳамин хел маълумот аст дигар маълумотша мегирем. як хонага квартира аст ки дар 4 ошина қарор дорад 42 квадрати метр. обсвет ҳаст ошхона баня кухни ҳамаш аст дӯстони аст ки пеши садика мегад мактаб ҳамаш дар пеши ҳамин квартира аст. хона дарунаш атоплени пайваст кардаги термис ҳамаи шароитош муҳайё. доми 4 ошина дар 4-маш қарор дорад 42 квадрати метр ремонти хуб дорад. хоб дӯстони азиз нархи квартира мегад 284 та гуфтаесем бо арзонам карда мешавад. хай ба кадомитон маъқул аст рақамошон мондагӣ аст метавонед дигар маълумотша аз амин рақамошон гирен. лайкора гузорен аз шумо хоҳиш ва навора падилса кунед. хонаи фурӯшии заминӣ аст баъдрон хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ инашам қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар поёни корвон гуфтага аст зебошка пушти корвон евраримон кардагӣ. обшим 2 сотиқ замин аст ки 4 дар хона кардагӣ якта калидор баня кухни ошхона дорад яъне ки ҳамин хел маълумотош ҳамин гирди хона маҳкам аст обсвет мега партияни аст ҳуҷҷат дорад нархи хона 285,000 сомонӣ бо арзон мешавад. ягон як хонагам бошад мега алиш мекунем ё ки ягон мошинам бошад алиш мешавад. дӯстони азиз алиш ба як хонага ё ки ба ягон мошин хонаи ин заминӣ аст ба квартира ё ки мошин кати алиш мекунанд. кадоми сум кати мегирад бо муомилаам дорад нархи хона 285,000 сомонӣ. ба кадоми шумо ки маъқул аст марҳамат рақамошо мондагӣ тамос гирен. шумо дам агар ман будам халои хонаҳои фурӯшии заминӣ ё ки замин квартира чизе ки набошад барои фурӯхтан марҳамат сурат маълумотро роя кунед фурӯшта мегузорем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст баъдрон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар Шоҳмансур гуфтага аст кӯчаи айни ориётур назди бозори 9 километр мегад соҳибшон. хоб духонага квартира аст ки дар 4 ошина қарор дорад
50 квадрати метр. Обсвет ҳастай ошхона бания кухни дорад ки хона мегад хай ремонт туш мега средня як ремонт кадан дар кора мега инаша худатон мекунен. خب سروش نمیگد میفروشیم با نرخ 285,000 سومونی با ارزون میشود. ریمونتی میگد خونه سردنی یعنی که بدیل خودتون ریمونت کده میگیرین. کان کردن آدمانی خریدار باشون میگد با ارزون میشد یعنی که التماس میگد آدمانی خریدار انیق میگد زنگ زنن بهوده زنگ نزنن میگد آدمی کارگر میگد شتابی وقتی مونم وقتی خودشون نگیرن. مرامت سون از دیگه معلوماتش از رقمشون گیریم با پیش خونه میگد چند نمود ترانسپورت میگذار حجتای خونه میگد 100% یعنی که التماس کرده که فقط آدمانی خریدار. دیگه معلومات پرش از رقم‌های پایان‌آمده گیریم. کوارتیر فروشی نوبتی است بادرون قرار دارد در شهر دوشنبه در زرافشان گفتگی است دومی بلند اوشینا دوستان است که در نهم اوشیناش قرار دارد. یک خانگاه کوارتیر است که در نهم اوشینا قرار دارد 44 کвадрати метр обсвет هست ошхона бания кухни капитални ремонт кардагии лифт тамаш кор мекунад лаби роҳ мега ошхона бания кухни дорад пеши хона мега аптека мағоза мактаб ҳами хел чизо наздика мега ҷои беҳтарин омада аз пеш бинен мега маъқултон шавад савдо мекунем. доми навай дар нуҳум ошина лифт кор мекунад 44 квадрати метр. нархи квартира меган барадон 320,000 гуфтесиам бо арзон ам мешавад яъне ки аз ҳама хуб ашда омада аз пеш бинен мега ба маъқултон мешавад мега ҷои беҳтари духонагам яъне ки мешавад 44 квадрати метр нуҳум ошина 320,000 сомонӣ. марама дига маълумоташа аз соҳибашон гирен. аз шумо хоҳиши бардории мо наминае ки бардор лайкотона гузоред яъне ки лайкотон хеле суст шуда гастае. агар шумо квартира хар замин мошин чизе ки мехарен дар комментари нависед албатта ҷудо карда мегирем фақат шумо лайкамони сабр кунед. квартираи фурӯшии навбатии аст баъдро инашам дар шаҳри душанбе қарор дорад ки дар райони фирдавсӣ гуфтага аст яъне ки тарафи курубский тарафҳои даврӯзаи корвон сеюм даврӯза мешавад қафои сеюм даврӯзаи корвон. хоб яъне ки райони фирдавсӣ пушти корвона рӯпарӯша мешавад курубский қафои даврӯзаи сеюм мегад корвонда. хоб духонага квартира аст ки дар сеюм ошина қарор дорад. квадратча нагуфтиянд дӯстон узр зиёд ки аммо васаме квадратча яъне ки ҳисоб карда натонистанд. духонага квартира сеюм ошина хай квадраташ ба фикри ман айчил зиёдтае. хоб хона мегад ремонт дора мегад сирошна мефурӯшем бо ҳамаш мегад бо нархи 280,000 сомонӣ. бо арзонам мекунем мегад дар рақамо мегад имо ватсапам пайваст дорад дар имо ватсап нависед. агар ки номерашон кор накунад дар имо ватсап нависед бо ҳамаи чизо чорааш бо арзонтарам мешавад мегад 280,000 сомонӣ. марама дига маълумоташа сирошна аз рақамошон гирем бо савдо ҳам дорад. квартираи навбатии фурӯшӣ аст баъдро инашам қарор дорад дар шаҳри душанбе дар жилмастиф гуфтага аст соҳибшон. душанбе дар жилмастиф як хонага квартира аст ки дар якум ошина қарор дорад 25 квадрати метр. обсвет ҳастай ошхона бания кухни термиз дорад. дар пеши квартира мега мактаб садиқ бозор лаби роҳи калонда мегад яъне ки ҷои соза мегад сентрай то сентра мегад хело наздик мега отопление пайваст кардагӣ телевизор яъне ки балкон мегад надорад. хоб дӯстони азиз нархи квартира мега 190,000 сомонӣ гуфтесиам бо арзон мешавад яъне ки аз шумо илтимос дорам ки фақат мега рӯзона занг зана мегад шабона мега кор даем гап зада наметонем. тоқа мегад рӯзона занг занан мега дӯстони азиз яъне ки алиш намешавад фақат вариантҳои сумкати тоқа сум дар кор мега 190,000 сомонӣ бо арзона мекунанд. ба кадоми шумо ки мавқеат тоқа рӯзона дар рақамҳои тисели шумо занг занен дига маълумотша гирем. агар шумо дар манхали квартира мошин замин хона чизе ки барои фурӯхтан набошад маърамат сурат маълумотша реклама мадамонем. ин буд 12 хонаи фурӯшии мо. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.